الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم لكن لنا في ظن لا يخيبنا خشاه أن ترجع الليل. ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, имрӯз тарзи тайёр намудани панкейкро барои шумо пешкаш мекунам. беҳад панкейки болаззат мешавад. ба мо лозима 1 стакан шир, 200 мг шир, 1 дона тухм, қошиқ шакар, 2 қошиқ равған, каме намак, ним қошиқча разрихлитил ё сода, 1 стакан орд. ҳамашанам хел мекобем духтаро. як хел мешава, на ғавз на тунукиша. ҳозир ман нишон метим, ғавзи бадам намешава. аввал ами блиницада ма пухтестам ё сковородкадам меша духтаро. гармш кунен, баланди бадам намонен ки дурнаш хом мебия, камтан месӯза тезда. дар 2 номери душта мондам плитада пухтам. ҳамихе хушрӯ омадан, ами ки таспон бошад тез пухта мегиренша. бинен чӣ хел пузирок мекунем, пузирокат аллакай сирх шудага мефаҳмен. бо ин тарафша мепазен. ҳамихел кор осон мекунен, тез пухта мегирен. ма блиницаи ҳамаи блинчикпазакамда пухтам. беҳад сковородкаи нағзаи фирмаи омесаи духтаро пурсида буден. беҳад чизи хуб будай. ҳами любой намуд блинчика пазен намечаспона, ягон намудша намечаспона. бовар кунен. якум блинчики мепухтам. аввал мепухтам ягонташ безеб меомад. теста хушрӯва якумш аввал мечаспон. ида намечаспа. якумш хушрӯ мебиёд то охирша. дар ҳами плитарам мада маҳқул шудак. хайна бо тавсиятон метим ки ҷое ки ёфтен харидорӣ кунен. ҳамин мада маҳқул шуд. чизи беҳтарин будай. ҳатто бовар кунен ягон чӣ намечаспаша. ба шуштанам имконият намешава. олуда ҳичӣ намешава. михе салфетка қай тоза мекунам. руғаниам ҳатто намешава. чӣ хел материал шай ки хай аҷоибот. духтаро пухта гирифтам ҳамаша. иша ҳамихел вай кардам, джеми малина кардам. ишда сӯгӯшони молоко мекунам. беҳад болаззатай қати сӯгӯшони молокорам. хай ма сӯгӯшони молокои ма ғавзтарай, хеле хушрӯ рехта нашуда. хай ба ҳар ҳол вай кардам. ина духтаро бо клубника ороиш додам. беҳад субҳонаи болаззатай. панкейк худаш як чизе ҳаст ки ҳами маҳқулайда ҳамада бисёриё нағз мебинанд. ами блинчикам ами хелай. шоколад, нутелла қати ҳамеша хӯрда духтаро. ҳами вкуси ҳами панкейкда ба маза мегзара. начинкарам мекунанд дар даруни шоколад ё нутелла. раҳмати калон духтаро барои дастгириҳотон, барои комментҳои хуб, барои лайкҳо, барои суроғ кардаантон. яду вай шуда буд корбор ғалти дигар видео карда натонистам. ина духтаро бо кӯшиш мекунам ки тез видео кунам барои шумо. бо мо бошед. лайкро фаромӯш накунед духтаро. ҳамеша дастгирии шумо боша, пешравии мо мешавад. занҳои азиз, ширкати атомӣ дар тамоми ҷаҳон номери якай, ширкати ҷаҳонияй, тамоми маҳсулотош номери як дар ҷаҳон мегӯем духтаро. беҳад нағзаи маҳсулотош хариду фурӯш надора, расходи зиёдӣ надора. дар 6 моҳ як бор харид мекунен, як структура месозен, танҳо 2 одам мебиёрен, тамом одамои шумо бо одам мебиёра, ҳамин хел кор пеш мерава. маоши ҳар моҳа мегирем духтаро. маошаш аз 100 000 рубл боло $1000 мешава ҳар моҳаш. бо кор кардем боз зиёд мешава. дар хуҷан якта офис кушодан, офиси шахсӣ. иншоалло офиси калонам дар душанбе мекушоянд. кӯшиш кардестиянд ки дар тоҷикистонам кушода шава офиси калонаш. бо кор дар авҷ мешава. агар шумо якумин бошен кор кунен, аз ҳозир маошҳои баланда мегирен духтаро. тамоми доруҳош, витаминҳош беҳтарина. барои харобшавӣ дору дора, ҳамихел аз алафӣ тайёр кардагианд. барои асаб, барои норасои витамин, резиши мӯи сар, ҳама намуд витаминҳо, барои безурётӣ, барои касалҳои қанд, меъда, ҳама намуд доруҳо доранд. духтаро наставники беҳтарина фирӯзара ма барои шумо тавсия медиҳам. номерошро нависем, муроҷиат кунем, муфассалтар барои шумо мефаҳмонанд. кор беҳтаринай. наставники нағзам боша, шуморо ҳамроҳи худаш пеш мебара. муроҷиат кунед духтаро. ана духтаро барои шумо як пироги бениҳоят болаззат ки бо сабзӣ тайёр мешава. марковни пирог, пироги сабзигӣ. аввал 1 дона сабзиро ба блендер хел мезанем. ҳамагӣ мода 240 грамм ами сабзӣ дар кора ба блендер задагиша. ям 1 дона сабзӣ калон мештай.
баъд 3 дона тухма ба венчик мезанем, 1 пиёла шакарқатӣ. То об шудани шакар лозим нест. Ним кола об шава я 3-4 дақиқа мезанем ба сай. Агар хоҳем ба миксера мешава. И варианти ма бе миксер кардам ки барои одамои миксер надоштагирам бе миксер кардам ки бинем ки мешава. Дахтаро мисол надоранд, баъзеҳо зиқ мешаванд ки бе миксер намешаи пирог, не мешава дахтаро. Ба пиёла чен кардам. Ина 1 пиёла равған, 1 пиёла шакарай. Инам хе баъди шакар равғана ҳамроҳ мекунем. Баъд 1 қошиқи пур разрыхлитил дар курай. Орд 16 қошиқ. 350 грамм орд 16 қошиқ мешава. Ина ба қошиқшам чен кардам ки шумо вай кунед. Осон шаватон дахтаро. Ҳамқа маҳсулот дора. Баъд чормағзи инами сабзӣ, чормағза 1 пиёла чормағз бигирен, мешава 120 граммай ба грамм. Беҳад пироги осонай, тезпазакай. Дар духовка дар ҳарорат 150 градус 1 соат, ровна 1 соата мепаза дар байни духовка. ҳозир ман нишон медиҳам чӣ хел ман мемонам. Агар ки қолабак дошта бошен, охир ман разрыхлителя ҳамроҳ кардам дахтаро, анам хел кофтам. Анам хел ғавсиш, анам хел мебӯя. Сабзира ҳамроҳ мекунем, мекобем, баъд чормағза ҳамроҳ мекунем дахтаро. Дар қолабак ма пухтам. Дар қолаби размери 24 ҳами пирога пухтам. Ба ҳамон қолаб 1 та дам мекунам. Баъде ки 1 соат пас пухт шуд, градуси 150 да ба зубочистка ҳами хел мебинен шаки пухта ё напухта. Аз ман ҳами 1 соат да пухт беҳад пироги занҳои азиз, рецепти беҳтаринҳо барои шумо ман пешкаш мекунам. Рецептора барои худтон бигирен. Описанида менависам ҳар як рецепте ки мепартом пухтупаза дар кортон мешава. Беҳтарин рецептҳоя ҳамаш бесплатнай барои шумо. Шумо фақат лайк бимонена, дастгирӣ кунен. Ина даруншам бинен чӣ хел хушрувай. Ира метонед шумо торт тайёр кунен. 3 қабат бренша, крем тайёр мекунен, сливки, творожный сыр, сахарный пудра қатъи аҷоибот, торти бо лаззат мешава. Дӯстони азиз, ҳами дега мепурсен. Деги ки нав гирифтагитон ягон чи нашуда, тагиш намечаспа. Барои тагша мегум, ина шир мепазам. Шир мепазам, умуман тагиш да намечаспа. Бинен ҳеҷ шиндаги нест. ҳози нав дега бошуштум. Да ёдам зад, гуфтум биё нишонтиём. Инами шир агар бичаспа, я рӯ мечаспа, ҳамуро ба даст мегирид. Ҳатто хеле симак дар кор нест. Ҳамиш мада маъқул шудак. Пешина дегора чхела ба симак мешакидем. Не дега. Нера ба симак мешакидем. Ира намешакем вообще. Ба дега пушама қоқ карда дар болои плита мемонам ки тар боша зарар дорада плитада. Ҳами сангаш вайрон шуданаш мумкине.
ки ранги май дӯстони азизкам комплитама нағз мебинам. Ҳар бори я авқот мекунам мешакамаш, ягон кор мекунам мешакамаш. Барое ки ман то ҳозираки азелит хати ман ҳамия шуштагӣ нестам. Просто ба чӣ мешакамаш, яъне рӯған бупара ё ягон чиз бичака иҷажда зард шава, просто ҳами рахша қати мешакам. Тамом ҳамурам чизи хали губкаи мулоим қати сах қати мумкин неста, барое ки нахроша. Азелит қати ман ҳоли нашуштам. Азелитам нағза ягон меравона чизои рӯғани сах шудагира ржавчина чизои ваёра тоза мекуна азелит зураю, лекин ман накардам, барое ки ҳоли ҳоҷати азелида неста. Ҷазири бад нашудай, ҳар рӯзаша шакидан мегирам, сахт нашудай. Баъд ҳами краскаша лакша мегум ҷазир накуна, азелит бароям накарда. Намха дӯстони азиз, хай сангошам хай камтар вай мешава, рӯған меша, ия тоза ба тоза намеравада, оз шакил меша нарафта, ия ҷӯш мекунӣ нест меша, ҳамаш испарини мешава. Аз санг ҳами хелай дахтаро газ беҳад қинай шуданаш, газа дар дарунои ҳамо оҳаношамаш рис мекуна. Ман ҷое ки балон надоштам, бароям газдор нагирифтам. Баъд ҳами дега чӣ буд? Ягон чӣ намеша дахтаро. Ина ма ба азелит пуштоша гуфтагене ки ман нашудам, ҳоли хали ба дараҷае нашудай ки ина пуштош ранг бизана ё ҷазир шава, нашудай. Хай чизе шуд, ба мегум ҳами любой дег ба фикри майними и боша, омез боша, и хай фирма якине дига намудошамша омез боша, ҳамира бисёри баъд агар ҳамиҷаша азелит бизанӣ ва рӯған бупара сковородкаш, мумкин ҷазир шава, барое ки хали деги нестай ки умрбоди чӣ нашава, вай фақат ҳамо алюминтия меша ки бо сафед меша. Аира агар сима қатиша ки мерава, ба фикри ман мерава, инами сирош мерава. И дегам анамо омезиш ки қимата и бо арзонтара 800 сомоне, омез 1500-2000 вайша мерава дахтаро. Майра мегум то ма дидагием да я одам намхай хрошидаги ба омез шакидай ба вай. Светлиша гирифтай мира, светлиш буд, маълумай ку дарав рӯғани шакидай рафта и тёмния агар бишакя мера сафедча хрош мешада, пайш мемона. Ина дахтаро пурсиден, ма барои саволои шумода ҷавоб додам. Хай кӯшиш мекунем ки чиз бисёр бара долга истифодаш барен, ҳами чиза тез мешӯен, ҳар бори шуштен хушру тоза, ҳами пуштошам хали губкая мачалкара ҷои сахтакаш хати мешакен, ичи намеша, ҳаво ки азелити симака рахша қати куним ҷазир мешава, и ҳамада мешава. Ина дахтаро барои шумо буд. Дахтаро ина хали тайёр кардам вақти ҳами чолови хонагӣ, ина пудина, помидор, бодринг, ҳамаи чӣ дора бамазза. Хали ман нағз мебинам, тобистон да умуман чизои хали рӯғанӣ намефорама. Ина гарм шудестай, ирӯзам ка гарм кардагӣ буд. Инам хали чизо қати баъд иштиёи ман меоя, хали чизои вайда намебиёя. Рӯғанӣ ма кам мехӯрам, барои ҳамо савол метиҳам, барои фарбешавӣ, харобшавӣ. Ма хали бисёр чӣ хел бигӯм, уқа иштиё надорам дахтаро ки бисёр бихӯрам. Агар мумкин бисёр бихӯрам фарбе мешавам. Ма кам мехӯрам. Ина хали чизоро нағз мебинам неки. Ина бахшиш хай ҳомиладорода медонам ки тамошо дорен, дилтон мекаша. Бахшиш. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошен. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. Дар куҷое набошен дӯстони азиз.